салому алейкум мухлисони ММА ба канали шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. барои ҳамкорӣ дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед. ин либосое ки мебинед истеҳсоли кавказ бода ба сифаташон 100% гарантия дода мешавад ва тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи бесплатно дорад. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед. дӯстон, имрӯз ба шумо хабарҳои хушро пешкаш мекунем. дерӯз ду варзишгари тоҷик Фаридун Одилов бо Осимхон Раҳмонов дар лигаи СА баромад карда, ҳар ду тавонистанд ҳарифони худро дастрочна шикаст диҳанд. Фаридун Одилов бар зидди варзишгари эронӣ Амин Нурӣ дар турнири СА 151 ҷангид, ки дар раунди якум ва минутҳои аввал ҳарифаш Аминро дастрочна шикаст дода ғолиб шуд ва ба рекорди худ боз як сифри навро ҳамроҳ кард. бояд гуфт ки ин аввалин муҳорибаи Фаридун дар лигаи СА буд. оғоз хуб ва умедворем ки ӯро дар ин лига қаҳрамон дар вазни худ хоҳем дид. инчунин Осимхон Раҳмонов ғолибияти дастрочнаро бар зидди варзишгари қирғиз Жакшлик Канурбаев ба усули буғӣ ба даст овард, ки ӯро низ табрик мекунем. аз тарафи лигаи СА ба ҳар дуи варзишгари тоҷик Фаридун Одилов ва Осимхон Раҳмонов барои дастрочна яъне сари вақт шикаст додани ҳарифашон бонус $5000 туҳфа карда шуд, ки мо онҳоро табрик мекунем. бояд гуфт ки пас аз муҳориба Осимхон аз директори лига хоҳиш кард ки ба ӯ муҳориба барои гран-при бо Расул Албасханов диҳанд ва ӯ тайёр аст ки биҷангад. мо бошем боварӣ дорем ки ин муҳорибаро ба ӯ медиҳанд ва ҳамчун мухлис мегӯем ки Осимхон ба пеш. ин буд дӯстон хабарҳои аз ҷаҳони ММА омода намудаи мо баҳри шумо. то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд ва комёру комгор бошед.